дуруд бар мухлисони Барселонаи беҳамто. Умедворам ҳама хубеду нашри навбатии моро интизор. Мо низ шуморо мунтазири зиёд нахоҳем кард, зеро баҳонаи гуфтанҳо имрӯз хеле зиёд аст. Охир Барселона ин шом дар Мадрид бо АТЛЕТИКОи Диего Симеоне во мехӯрад ва дар сурати пирӯзӣ метавонад лидери ягонаи Ла Лига гардад. То он ки мо бархе аз андешҳои худро атрофи бозии дар пеш истода баён кунем, мехостам аз шумо мондани як лайкро хоҳиш кунам. Охир ҳамагӣ як лайки шумо пешрафти кори мо ва канали дастаи дӯстдоштаатон хоҳад буд. Умедворам хоҳиши моро ба инобат мегиреду зари ин навор лайкро зер мекунед. Агар ҳа, ҳамагӣ 5 дақиқа тамоми кору бори худро яксу гузошта моро гӯш кунед ва хоҳед донест ки дар Каталонияу Мадрид чӣ гап аст. Рафтем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед имшаб Барселона яке аз бозиҳои мушкили худро дар Ла Лига бар зидди АТЛЕТИКО Мадрид дар меҳмонӣ мегузаронад. Бори бозам шавқвартор шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1х ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхо даста то $10, яъне то 100 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Биёед аз он оғоз кунем ки дирӯз ҳарифи доимии Барселона Реал Мадрид дар сафар аз Вилареал шикаст хӯрда имкони тақвият додани мавқеи худро дар ҷои аввал аз даст дод. Яъне Барса имкон дорад дар сурати ғолибият ба зинаи якум барояд. Шанси хуб аст агар мисли бозии қаблӣ бачаҳои хави саҳлангорӣ накунанд. Шумо мегӯяд ки накарданд, карданд, ҳишо как карданд. Агар намекарданд бозӣ мусовӣ намешуд. Майлаш бало ба паси он бозӣ. Ҳозир дар бораи ин бозӣ фикр кардан дар кор. Гумон дорам хави ҳайати пешниҳаро каме тағйир зеро иштибоҳи хатти дифоъ ба овардани пеналти боис гашт. Албатта Алонсо ба оҳистагӣ ҷои худро дар дифоъ мегирад, агарчи дар он бозӣ Алонсо ҳам гол заду ҳам ба дарвозаи худ пеналти овард. Аммо агар гап сари иваз кардани касе равад, бояд ҳамаро иваз кард, чунки ҳама якбора саҳлангорӣ карданду Испаньол ҳисобро баробар кард. Шояд шоми соли нав буду ҳама дар фикри шомпон ё шояд ҳамаро алами мотами Пеле гирифта буд ки Барса ба худаш монанд набуд. Аммо он бозӣ акнун моли таърих аст ва ҳама ҳушу гӯш акнун ба Мадрид равона карда шудааст. Мисли он ки ҳушу гӯши Усман Дембелеам аз ПСЖ канда шуда мақсади Барсаро тарк карданро надорад. Не, инро ман нагуфтам, инро дирӯз худи ӯ гуфт. Ӯ гуфт ки ман дар Каталония хушбахтам ва инҷо хоҳам монд. Худо аз мондани ӯ рафтани Каутино нигаҳ дорад ки соли пеш ба Милная опера табдил ёфта буд. Левандовски ҳам баъди он ки суд ӯро аз ҳаққи ширкати бозиҳо маҳрум кард, бояд бо таби болида бозиро дар хона тамошо кунад. Маркази майдони Барса ҳамеша хуб бозӣ мекард, ба ғайр аз замони Роналд Куман. Хави ин худ дар ин мавқеъ хуб бозӣ мекард, хуб медонад ки аз чӣ гунагии ҳолати он чӣ вобастагӣ дорад. Барои ҳамин Гави ва Педриро дар ин ҷо истифода мекунад. Дар қиёс ба Эспаньол Атлетико таоман бозии дигар хоҳад кард ва инро албатта Хави хуб медонад. Зиёда аз ин мадридиёт дар хонаи худ ба як аждаҳори асосӣ бадал мешаванд. Дар даври пешин Атлетико Элчеро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард ва маъмулан ҳайати ғолибро иваз намекунанд. Аммо Диего Симеоне маҷбур аст ки ба ҷои Эрмосо ки 2 корти зар гирифта бозӣ бадар шуд, каси дигарро ба майдон биёрад. Бозии Атлетико ин мавсим чандон хуб нест ва онҳо ҳамагӣ дар зинаи чорум қарор доранду аллакай 14 гол сар доданд. Шояд ҳамин аст ки мадридиё мехоҳанд Караскалро аз ЦСКАи Москва биёранд. Ҳарчанд ки аз рӯи мушоҳидаҳо Караскал аз Жоао Феликс ё Алваро Марата ягон зара бартарӣ надорад. Вале мақсади Диего Симеонеро касе намефаҳмад. Гуфти бародарони узбеки мо ҳар калага бир хаёл. Аммо бигзор ин дарди сари Симеоне бошад. Мо мухлисони Барса ба он кор надорем. Аниқтараш орзу дорем ки дарди сари ҳарифони Барса ҳарчи зиёд бошанд ва Тер Штеген мисле ки ҳамагӣ 6 гол сар додааст, дар ин бозиам гол сар надиҳад. Хулос Барселонаро як бозии хеле мушкил дар пеш аст, аммо чӣ гунаи дар боло гуфтем, Барса шанси хуби ба ҷои аввал баромаданро дорад. Гуфти бобои ғулом худо шанс амиқа мекунад. Барои ба даст овардани ғалаба ба Барса ҳамаи чиз мерасад. Талаффуз нест. Ҳама дар ҳаят фақат бозии ҳуҷумӣ ва ғалаба лозим ки Барсаро лидери чемпионат мекунад. Мо бошем гӯш ба қимори он бозӣ хоҳем шуд ва умедворем паго бо таби хушу болида як нашри олӣ аз пирӯзии Барсаҷон ба шумо пешкаш мекунем.
бозии навбатии худро Барселона дар доираи Суперҷом бо Бетис баргузор намуда дар сурати бурд дар финали Суперҷом бозӣ хоҳад кард. Дар доираи ҷоми Испания бошад бо дастаи дивизиони сеюми Испания Сеута бозӣ хоҳад кард ва фикр дорем ин чандон бозии мушкил нахоҳад буд. Аммо гуфти Игнат Петрович чем чорт нишутид. Ман гуфтаниям ки Барселона то 22 январ дар Ла Лига бозии худро баргузор намекунад ва мо аз шумо даъват мекунем ки дар Суперҷом ва ҷом ҳам Барсаро ҳамроҳӣ кунед. ҳозир бошад бо шумо хайру хуш мекунем. Бигзор ҳама корҳоятон барор гирад, табатон борида бошад ва мондани як лайкро зери навори мо дареғ надоред. Агар доредам боки нест. Муҳим дастаи дӯстдоштаи мо ғалаба кунад. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли вақтан Муҳаммад Гайруф. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.